Хӯрдан мегирад. Гушнагӣ, эй гушнагӣ, чӣ дарди сахте будааст. Ҳар касе ки гушна аст, бемори бахте будааст. Он чунон бо ёди нон гаштам харобу лоғаре. Неха, неха. Ҷойҳое рафтем, шашлик, гӯшт, шӯрбо олиҷаноб. Инҷо мо дар шоҳроҳи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, яъне собиқ ноҳияи Шӯробод, қарор дорем. Дар ин ҷо албатта ободӣ рафта истодааст, роҳ таъмир, роҳро таъмир карда истодаанд. Мо дар ин шароит ролтон дорем, об надорем, нон дорем, чой надорем. Инам чои хушк аст, оби ҷӯш нест. Ана инҷо тарбуз дорем, корд надорем. Хайр. Бале, бале. Гумон мекунам, ки тоқат кардан мумкин. Бояд чӣ кор кунем? Ролтона хушко хушк кунем. Хай, гушнага намемирем. Диге илоҷ нест. Шумо сер шудед? Не, конечно. Нон, таъми нон аз таъми шашлик ҳам болаззат шуда. Ҳозир, лекин айни замон, айни вақт. Бинандагони азиз, ин рӯз мо дар меҳмони ноҳияи овозадори Шамсиддин Шоҳин, собиқ ноҳияи Шӯробод будем ва ин лаҳза дар сари як дастурхони пурнозу неъмат наҳорӣ дорем, дар хонаи яке аз нафароне, ки ҳамаи шаҳри Кӯлобу ноҳияи Шӯрободу ва агар гӯем, ҳамаи кишвар ҳам мешиносанд, иштибоҳ намекунем. Устоди азиз Давлат Бобоев қарор дорем. Ман ташаккур мегӯям аз пазироӣ, аз меҳмондорӣ, аз дастурхони кушоду аз дили кушод. Ва бубинед, як таомҳои миллӣ. Ана ин таом ном дорад ширбиринҷ. Ба наҳорӣ бисёр таоми мувофиқ аст. Инҷо ростӣ дар ҳар минтақа ҳар гуна мекунанд, масалан, дар шаҳрҳо бисёртар каша мекунанд, лекин тамоман таъмаш дигар аст. Табиӣ, шири табиӣ, бисёр болаззат. И все эти продукты, дорогие друзья, вот, как вам сказать, у них все свое, свои коровы, да, которые дают молоко, вот чистые продукты на самом деле, вот эти яйца. В общем, потрясающе. Мед даже у них свой, натуральный. Так что, как вам Устоди сказать, азиз, приходите. Гуфтанӣ ҳастам, ки шумо солҳои зиёд дар муассисаи таълимии анами ноҳияи Шӯробод кору фаъолият кардед ва то ҳатто бо саҳми шумо, бо шарофати шумо як муассисаи таълимии нав дар ин ҷо бунёд гардидааст, ки онро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вақти шурӯъ гардидани кор ба кор шурӯъ намуданд. Ва аз шумо пурсиданӣ ҳастем, ки айни ҳол шогирдони шумо зиёд ҳастанд ва ҳастанд ҳамон шогирдоне, ки дар ҷойҳои намоён айни ҳол кору фаъолият мекунанд. Пеш аз ҳама ман миннатдории худамро ба шумо баён мекунам, ки шумо моро шинохтед, омада ёфтед. Ман миннатдор ҳастам, ки як шахси наздик, қадрдон, аз кима куҷо, аз вилояти Суғд, аз роҳи дур, роҳи дурро тай карда, ба ин ватани кӯҳистони мо, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, таваҷҷӯҳ карда омаданд. Миннатдории худамро баён мекунам, ба шуморо хушомадед мегӯям ва ман бисёр шод ҳастам. Баъдтар аз ин ки ман зиёда аз 45 сол собиқаи меҳнатӣ дар кори омӯзгорӣ дорам, аз он ҷумла 11 сол роҳбари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами яки ноҳияи Шамсиддин Шоҳин будам. Ман соли 2017 13 сентябр муассисаи таҳсилоти умумии рақами якро пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон қабул кард ва мо дар он ҷо роҳбари муассиса будем. Имрӯзҳо ки мо аз роҳбарияти Тоҷикистон бисёр шод ҳастем, миннатдор ҳастем, чунки роҳбари давлати мо як шахси бузург аст, ҷаҳон мешиносад ӯро. Баъдтар баъди қабул кардани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами як як сол дигар ҳам кор кардам ва ба шогирдон супоридам. Ман аз чунин шогирдҳо, аз чунин ҷомеа бисёр шод ҳастам, хурсанд ҳастам ва хурсандии ман ҳамто надорад. Хуш омадед, бародарони азиз. Пожалуйста, пожалуйста. Уважаемый наш устод, вы вот такую информацию, такую краткую информацию могли бы вы рассказать о своей семье? Сколько у вас детей, сколько у вас внуков, где они проживают, где они работают? Ман бисёр шод ҳастам, хурсанд ҳастам, ки шумо дар бораи оилаи мо пурсидед. Ман соҳиби ҳафт фарзанд ҳастам. Се фарзанди ман ду маълумоти олигӣ дорад. Аз он ҷумла фарзандои ман соҳиби кор ҳастанд, дар ҷумҳурӣ кор карда истоданд. Мана фарзанди якумам муаллим аст, аълочии маорифи халқ аст, Далер. Фарзанди дуюми ман Маҳамадсаид Давлатзода дар Кумитаи андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси сардори раёсат кор ва фаъолият карда истодааст. Фарзанди сеюмам Маҳамадниёз ҳамчун муфаттиши прокуратураи шаҳри Кӯлоб кор ва фаъолият карда истодааст. Фарзанди чорумам Умроншоҳ дар бонки ноҳияи Шамсиддин Шоҳин кор ва фаъолият карда истодааст. Духтарҳо бошанд, якташ дар шаҳри Регар ба ҳайси фелдшер кор карда истодааст. Ду духтари дигари ман дар Агентии маводи нашриовар кор ва фаъолият карда истодаанд. Духтари охирон будагӣ академияи шаҳри Душанбе дохил шуд. Ман хурсанд ҳастам, шод ҳастам, шод аз давлати Тоҷикистон ҳастам дорам, шодӣ аз фарзандони бароманда, баномусу гапгиру маро гӯш мекардагӣ ҳастанд. Ман зиёда аз 25-та набера дорам, 25-та набера дорам. Ҳозир дар синни 66-солагӣ қарор дорам, лекин нигоҳ накарда ба синни 66-солагӣ дар замин кор ва фаъолият карда истодам. Тамоми мана аз замин мо ҳар сол 10 тонна, 15 тонна себ мегирем, картошка, дигар дигар чиз мо худмона таъмин мекунем. Умуман дар хоҷагӣ ҳамеша кор ва фаъолият, хизмат карда истодем. Мо аз шумо боз бори дигар миннатдорӣ мекунам. Хуш омадед, меҳмонони азиз. Устоди азиз, мо чӣ гуна ки инҷо огаҳ гаштем, шумо солҳои тӯлонӣ ҳамчун устод, ҳамчун омӯзгор, ҳамчун сарвари муассиса кору фаъолият намудед ва айни ҳол бисёр хуб мешуд баҳри бинандагон вазифаи худро ва шуғли худро муаррифӣ намуда бошед, марҳамат. Имрӯзҳо ман дар вазифаи раиси Шӯрои ветеранҳои ҷанг ва меҳнати ноҳияи Шамсиддин Шоҳин кор ва фаъолият бурда истодам. Дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, яке аз ноҳияҳои калонтарини Вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад аз ҳисоби территория. Дар ноҳияи мо 54 000 аҳолӣ зиндагонӣ мекунад. Аз ин вақте ки ман ҳамчун ветерани меҳнат кор ва фаъолият бурда истодам, зиёда аз 4000 нафақахӯр дар ноҳия вуҷуд дорад. Аз он ҷумла мо яке аз калонтарин ноҳияҳо ба шумор меравем, ки ҳамсарҳади мо Афғонистон, Хитой, хуб, ноҳияи Муъминобод, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восе, ноҳияи Ҳамадонӣ, ҳама инҳо ҳамсарҳади ноҳияи Шамсиддин Шоҳин мебошанд. Ба ҳамин хотир ки яке аз калонтарин территорияҳо ба ҳисоб меравад, лекин кӯҳистон аст. Кӯҳистонам ба ҳисоб гирифтан дар кор. Аз ҳисоби территория калонтарин ноҳия ба ҳисоб меравад. Мардум тинҷу ором фаъолият карда истодааст, заҳмат кашида истодааст дар замин, дар саҳро. Ноҳияи ҳамсарҳадиам ки бошад, бисёр дар як давраи тинҷу ором, бисёр тинҷ аст. Пеш аз ин мо солҳои баъди ҷангиро агар ба ҳисоб гирем, ҳамсояҳои мо афғонҳо аз сарҳад мегузаштанд, доимҳо дар территорияи мо халал мерасонданд, мардум осуда ором набуд. Шукрона имрӯз ки мардуми мо аллакай бо тамоми ҳиссиёташ ором, тинҷ кор ва фаъолият карда истодааст. Мо бисёр аз роҳбари давлат, аз коргарони қудратии мана роҳбарияти Тоҷикистон бисёр миннатдор ҳастем, ки ватани мо, ки дар ҳамсарҳадии чунин давлатҳо вуҷуд дораду ин қадар оромӣ аст. Дар ӯ тарафи дарёи Панҷ ин қадар нооромӣ, дар ин тараф бибинем, ки чӣ қадар оромӣ, тинҷӣ, амонӣ аст. Мо бисёр шод ҳастем, хурсанд ҳастем, ки ватани мо тинҷу ором аст. Уважаемый устоди азиз, как мы тут видим, тут участники Великой Отечественной войны, и как тут написано, собиқадорони ҷангу меҳнат. Мы бы хотели, чтобы вы нам вкратце дали немножко информацию о них для наших зрителей, для наших подписчиков. Пожалуйста. Имрӯзо ки мо вазифаи роҳбари собиқадорони ҷанг ва меҳнатро дар ноҳия ба зимма гирифта истодаем, кор ва фаъолият бурда истодаем, дар ноҳияи мо собиқадорони ҷанг ва меҳнат ҳамеша дар мадди назари ҳам давлат, ҳам роҳбарияти ноҳияи Шамсиддин Шоҳин қарор доранд. Аз он ҷумла мана аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар Ҷанги Дуюми ҷаҳон 1007 нафар ба Ҷанги Дуюми ҷаҳон рафтааст. Аз ҷанг 504 нафар барнагаштанд, 503 нафарашон аз ҷанг баргаштанд. Аз рафтагиҳо қариб ки як баробар зиёд аз ҷанг барнагаштанд, аз Ҷанги Дуюми ҷаҳон. Ҳама инҳо дар ҳисобу китоби дафтардории мо, китобдории мо қарор доранд. Аз он ҷумла мана Мирзо Бегматович яке аз шахсиятҳои бузурге аст, ки аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба Ҷанги Дуюми ҷаҳон рафтааст, ки имрӯз дар синни соли 96 сола аст, яке аз ветеранҳои дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекунад. Ин шахс роҳбари мо аст, роҳбари минтақавии мо аст, раиси шӯрои ветеранҳои ҷанг меҳнати минтақаи Кӯлоб аст. Ин шахс ҳозирам кор ва фаъолият карда истодааст. Ин устоди мо аст. Несмотря на свой возраст, он до сих пор работает. Работает, да. У него 96 лет. 96. Вақте ки 96 сола роҳбари мо ҳаст, мо ифтихор мекунем аз чунин шахсиятҳои бузург, ки дар Ҷанги Дуюми ҷаҳон иштирок кардааст. Заҳмат кашидааст, азоб кашидааст, имрӯз дар вилоят, дар ҷумҳурӣ ин қадар обрӯ, нуфуз дорад. Ба ҳамин хотир имрӯзҳо дар минтақаи Кӯлоб яке аз шахсиятҳои шинохтаи шаҳри Кӯлоб ва Тоҷикистон аст. Ва мана Мусоев Абдулло, ин ҳам аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба ҷанги дуюми ҷаҳон рафтааст. Яке аз мактабҳои Саричашма ба номи Абдуллоев Мусо, ки соҳиби сета медал аст. Хоб, ва дигар ҳамаи ҳамин шахсиятҳое, ки дар ин ҷо ҷой доранд, инҳо шахсиятҳое ҳастанд, ки дар ҷанги дуюми ҷаҳон бо сари баланд аз ҷанг гашта омадаанд. Это те ветераны, которые вернулись. Вернулись, да, они вернулись. Вернулись, пока жалко, что они не живые. Только Мирзо Бегматович живой и наш руководитель. Понятно, понятно. Хай, и шахсиятҳо ветеранҳои меҳнат ҳастанд. Ино қариб аксариятшон зинда ҳастанд. Мана ки Нурдин Маҳмудович яке аз шахсиятҳои шинохтаи Тоҷикистон аст. Аз он ҷумла ман ҳамин Нурдин Маҳмудович устоди роҳбари давлати мо мебошад. Понятно, понятно. Он является учителем нашего президента. Президента, Он да. учил нашего президента, да? Он был ки Маҳмудов дар ноҳияи Данғара ба ҳифзи котиби райком кор мекард. Президенти мо, президент дар ӯ давра комсомоли колхози Ленини ноҳияи Данғара кор мекардааст. Нурдин Маҳмудович худаш бо забони худаш нақл кард ва ман гӯш карда будам. Ин устоди роҳбари давлати мо аст, ки аз он ҷумла дар яке аз ҷамъомадҳо, вақте ки роҳбари давлат ҳамиҷо омад, хеле нигоҳ кард дар мардумро, гуфт, ки ман як шахсро надида истодам. Мо гӯш кардем, ки бошад. Баъд пурсид, ки ман ҳами Маҳмудов дар байни шумо наметовад. Аз он ҷумла ҳар вақт бо тамоми эҳтиромаш мана Маҳмудовро роҳбари давлати мо эҳтиром мекард. Ки мана хай, дигарошам ҳами шахсиятҳое ҳастанд, ки дар ташкилоту муассисаҳо, дар идораҳои давлатӣ кор ва фаъолият карданд, имрӯзҳо дар мадди назари мо қарор доранд. Мо ифтихор мекунем ба чунин мардум, ки дар ҷамъият фаъолият карданд, кор карданд, мардумро корнамоӣ нишон доданд. Офарин ба чунин мардум, ба чунин шахсиятҳое, ки то ба имрӯз дар ҷомеа кор карданд. Мо хурсанд ҳастем, бисёр шод ҳастем, ки мардум ин қадар боз роҳнамоӣ карда, давлат роҳбарӣ мекунанд, дар ҳар як самту меҳнату заҳмат мекашанд. Спасибо, спасибо большое. Ташаккури зиёд, устод. Бисёр як хотироти нек, бисёр як суҳбати самимӣ. Ба шумо бори дигар саломатӣ, сарбаландӣ, дар корҳои ояндаатон боз ҳам муваффақ буданро таманно дорем. Мо бисёр хушҳол ҳастем, ки имрӯз бо шумо будем, бо шумо ҳамсӯҳбат будем. Бо умеди хушии рӯзгори ҳар яки шумо ин лаҳза бо устоди азиз худоҳофизӣ мекунем. Хайр, Худо нигаҳбонатон. Салом.